салом алейкум ҳамдиёрони азиз, имрӯз 29 апрели соли 2024 мебошад ва ман ба шумо натиҷаи 2 маротиба задани дору ба шафтолиро нишон медиҳам. Манами ниҳоли шафтолии пайвандӣ ҳаст, Альберт ва Фантазия. Ва ҳозир баргҳои шафтолии маро бинеду баъд бо баргҳои шафтолии хонаҳои худатон муқоиса кунед, ки ҳамин хел барги зебо дорад, ҳамин хел барги тоза, озода, ягон майда касалӣ надорад. бинед, ин натиҷаи 2 маротиба бо доруи хорус задан аст. Хорус ва моспилан. Моспиланро ба ҳар ҳол задем, ки ягон ҳашарот бошад мурад, лекин хорус ин дарахтро бинед чӣ хел тоза озода кард. ин шафтолҳояш зери баргаш пур аз шафтолу аст, таги баргҳояш пур аз шафтолу аст. мебинед, ин шафтолу дар моҳи август пас аз ба ман нишон диҳам, бо шумо роҳат мекунед. мебинед, пур аз шафтолу аст. ман ҳаминҷоҳо ҳозир нимашро ман канда мепартом, нимашро канда мепартом, чунки шафтолуи бисёри бемаъне ба ман дар кор нест. мебинед, шафтолу баргашро бинед, чӣ хел барги тоза. мебинед, ягон барги сурх ё ки ҷинҷ задагӣ надорад. барги сурх ё ҷинҷ задагӣ надорад. дидед, ана иношро меканем, мепартоем. ана майда ҳакаску ин ҳеҷ кида дар кор нест. ина канда парстан дар кор. хабо нармировкаша бо нишон медиҳам ба шумо. ман инҷо дута қушшудагӣ ҷои ба наздик аст, канда мепартоем. мана бинед чӣ хел бисёр бастагӣ. набинед, як шафтолу мехӯред, роҳат мекунед. ани натиҷаи хорус буд. ҳамдиёрони азиз, ҳамаша бирӯз бо хорус занед мешад, барое ки ҳаво салқин шуд. хорус дар ҳавои салқин нағз кор мекунад. ҳаво ки гарм шуд, боз кор мекунед. скор мезанед. мана бинед, ман инаш майдатар, инаш калонтар. ман ҳаминҷа 1 2 3 4 5 дар ҳамин навди майдача. ой 200 грамм мешавад. 1 килои навдача намебардорад. барои мо инро меканем, яташро бо яташро аз поёнтар меканем. ана инашро меканем, ана инашро, ана инашро. хел 600 грамм ҳамҷа шавад, барои мо кифоя. инҷа ҳам бинед 1 2 3 4 5 якташро мегирем. 1 кило аст дар инҷо. 5 на 6 якташро ана гирифтем. якташро меканем, мепартоем. ҳамин хел нармировка кардан дар кор. ина бинед, якта калон, якта майда. ин майдаш ба ҳеҷ кад дар кор нест. меканем, мепартоем. мана бинед, мо майдачаи дигар меканем. хулоси гап ки мана ин майдачаро меканем. ана инҷа омадааст якта. бинед, калонасту дуқуша аст. анами дуқуша дар бихи кунда омадагӣ. ани майдаро мегирем. аввал майдаро мегирем ва ин дуқушаро ҳатман мегирем. ин уқа одамгарӣ намекунад барои мо, чунки ана кунда калон мешад, кунда халал мерасонад. дуқушаро гирифтем. мана дуқушаро гирифтам, мепартоем. дар пушташ якти дига монда. набинед, ана ин барои мо кифоя. 1 2 3 4 кифоя. ҳаминашам зиёди бад, барои ки якташ 200 грамм мешавад. ин бечорода инам мехоҳад зиндагонӣ кунад. ана бинед, якта мана инҷа ман яша меканем, мепартоем. майдатар будааст, бо инҷа мебинем майда будааст, меканем. инҷа 3 4 мана бинед, 1 2 3 4 5 6 инҷаам якташро меканем. якташро ва дуташро. ана дуташро кандем. мо мондем 1 2. инҷа якта майдатар будааст, инашам меканем. ҳамин навдада мо чандта мондем ҳисоб кунем. ин майдаам меканем. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ин як навдача 2 кило намебардорад. ба ҳар ҳол мо бояд инро кам кунем. ана ма бо якти дига ин болобо будааст. инашам канда мепартом. 200 грамм мешавад, ба мо ҳам 1 кило ба 5 та бандад ҳамин навда бас. ин 2 кило бастудааст. анам хел ҳори ман бо як ними дигарашро канда формировка метиҳам. баъд тобистон боз ман инро зелёна обрезка мекунам.
ба шумо нишон медиҳам. Мана мисол мегирем, мана ҳамин дар назди кунда ман навда мемонам. Мана ин навда аллакай дар кор нест ба мо. Ана ин навдаро меканем. Бод мебинем инҷа ин навдаро меканем. барои чӣ меканем? Барое ки як навда мемонем, як навда меканем. барое ки навда кам монем, қувват ба ҳосил равад. Мана ина меканем. соли оянда ман ин ғафсоро мебураму аз ана ҳисоби ан ин навҷавонҳо шафтолиро формировка мекунам. ин кундаҳоро мебурем соли оянда. Ана аз инҳо мемонем. Ана аз инҳо мемонем. Ана ин майда ина меканем. Дар кор нест. мана ина дута инаша меканем. ҳамҷорон азиз, ин ҳар як кор худаш чӣ дорад? ҳар як кор ба худаш роҳ дорад. мана бинед, ман ҳамҷа ғафс шудагӣ, аллакай соя шудагӣ. ино мегирем, мана мепартоем. ана ино мебием инҷа. бинед, якта майда ҳак дорад. майдак кандем. мана инҷа мебием майда. ина мегирем, ина мегирем. мана ҳамин хелаша мегирем, мепартоем. ҳамин дар вақти сабз буданаш ки мана якта дута мондам. мана инқадараша гирифта партофтам. мана бинед замин пур шуд. якта дута сета мемонем, чорта мемонем. ҳар як навдада ки ба қувват шавад барои соли ояндаи мо нағз бандад. ина бинем дар кор нест. ин худаш аллакай як 3-4 дорад. 200 грамми 300 грамми шавад барои мо 1 кило мас аст. чанда дорад ҳисоб кунем. ана 1 2 3 4 5 6 7 8 дорад. 8 200 суми 200 суми мегӯям 200 грамми чанд грамм мешавад? ин 1 кило зиёд мешавад. мана бинед инашро мебием. мана ин шафтолу барои мо дар кор нест. ин чи аст? ин як бозӣ. ин сифати паст. ино дар кор нест ба мо. баъд мо ҳамин ниҳолҳошро ҳамин навдачаҳоро ҳам кам мекунем. навдачаҳоро кам мекунем аз навдаҳои нав. аз инҳо барои соли оянда мо формировка метиҳем, барои соли оянда бастан. ҳамҷорон азиз, ин хаяк ҳило-ҳилоҳо дорад. ман оҳиста-оҳиста ба шумо нишон медиҳам. ва ин буд натиҷаи коркарди дарахти шафтолу бо хорус. ина бинед чӣ тоза аст. ягон касал нест. ана хорус буду ин хизмата кард. дар салқини ҳамеша бурӯз хорус занед, агар ҳамин хел боронӣ бошаду дар борон назанед. албатта 1-2 соат борон наборад, хорус корашро мекунад. дар гармӣ бошад, аллакай кор занед. ана шафтолуҳо баъд ҳам хел бенуқсон мебиёнд. дар паноҳи худо бошад. худо нигаҳбони шумо бошад.